Кам тавус бесе ки аз холка напарад. Ғайрат. Акаура бичко ка. Ма тура бассейн биёрам ба иҷара. Диди чӣ камера? Audio Jungle. Салом алейкум, тамошобинони азиз, мухлисони бисёр иззатманд, он касоне ки ҳоло моро тамошо карда истоданд ва он касоне ки баъдан пайваст мешаванд, моро тамошо мекунанд. Инак боз барномаи навбатии шоу барномаи «Майдони ҳунар» аст ва чун ёдрас мешавем, ки сарпарасти барномаи мо, сарпарасти доимии барномаи мо ин нуқтаи савдои атрҳои фаронсавӣ «Ромайсо» аст. Ва имрӯз мувофиқи талаби шумо, тамошобинони азиз, мухлисони бисёри иззатманд, як меҳмоне даъват кардаем, ки ин хости шумо аст ва дархости шумо аст. Меҳмони барномаи имрӯзаи мо додари азиз ва ҳунарманди бисёр хуб дар ҷодае ки сомонаҳои интернетиро бисёр мефаҳмад ва як ихтисоси хубе ҳам дорад дар сомонаи интернетӣ, ин Фаридунҷон аст, ки бо номи Фавик мешиносанд ва «Фавик шоу» ҳам як барномаи хубе дорад. Салом алейкум, Фавикҷон, хуш омадӣ ба барномаи «Майдони ҳунар», қудуматон нек бошад. Раҳмат. Зинда Миннатдор. бошед. Хоб, Фавик, Фаридун, яъне ки як бародару додари азизи мо аст, бисёр маҳорати баланд дорад дар ҷодаи сомонаҳои интернетӣ. Имрӯз меҳмони мо аст, бозам ёдрас мешавем. Ва Фавикҷон, барномаи моро тамошо кардагӣ? О, Чанд маротиба? Ҳамаша дидагӣ ман. Ҳамаша дидагӣ, яъне ки қоидаҳои барномаи моро, шартҳои барномаи мо кати шиноси аллакай? О, шиносам. Шинос ҳам накунем, мешава? Меша. Шинос ки набошад, меравем. Ба диққати тамоми шаҳрвандон мерасонем, ки маркази атрҳои франсавӣ «Ромайсо» дар омадомади соли 2020 бозии бурди тӯҳфаҳои қиматбаҳоро пешниҳод мекунад. Бозӣ чунин аст: ҳар як муштарие, ки зиёда аз 50 сомони атр харидорӣ мекунад, бо ҳамон иштирокчӣ чунин купон дода мешавад. Дуду купон дар зарфи махсус ҷойгир шудааст. Баъди гирифтани купон купонро мекушояд. Ҳар як купон рақами махсуси худро дорад. Муштарӣ ном, насаб, рақами мобилӣ ва рақами купонро дар мағоза ба қайд мегирад. Бозӣ ягон махинатсия надорад байни дӯстон. Бозӣ ҳақиқӣ аст, фақат бо тақдир тан додан дар кор. Акнун мегзарем ба тӯҳфаҳо. Дар бозӣ тӯҳфаҳо чунинанд: якчанд адад DVD, якчанд адад чангкашак, яъне ки пиласоз, якчанд адад телевизиони плазмавӣ, якчанд адад утюг, яъне ки дарзмол, мошинаи ҷомашӯӣ, телефонҳои қиматбаҳои мобилӣ, антена, компютерҳо ва шоҳҷоиза рн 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 дучарха, яъне ки мототсикл. Тамошобинони муҳтарам, рӯзи 31 декабр дар назди мардум бо тариқи навори телевизионӣ лотерея чарх мезанад ва аз даруни лотерея якташ гирифта мешавад. Вақте ки купон гирифта мешавад, аз даруни он рақами купон хонда мешавад, ному насаби ҳамон соҳиби купон хонда мешавад ва барои гирифтани тӯҳфа даъват карда мешавад. Ногуфта намонад, ки тӯҳфаҳо дар назди мағозаи атрҳои франсавии «Ромайсо» супорида мешавад. Фаромӯш накунед, ки мағоза дар роҳгузари зеризаминии Садбарг ҷойгир аст. Маълумоти пурраро метавонед, ки аз ҳамин рақамҳои мобилӣ ва канали интернетӣ дастрас намоед. Ба ҳаматон бурди олӣ таманно дорам. Инак, Фавикҷон, чун барномаи мо аз рӯи шартҳои барномаи мо хоҳиш мекардем, ки дар аввал лаҳзае аз ҳаёти худ, аз авони кӯдакӣ, ки дар хотираи шумо чӣ мондааст, як лаҳза, як дақиқа ҳам бошад, нақл кунед. Боз ёдрас мешавам, ки лекин дар бораи кинои индиски ё ки «Терминатор» нақл карда нашавад. Саргузашти худро. Саргузашти худ ман нақл кунам. Ҳоло салом алайкум, бародарое ки тамошо доранд. Устод даъват кардан, омадем ва гуфтанием, ки ози як саргузашт ман нақл мекунам. Беҳад зурай майда будам, да ами Қумсангин меҳмон шида будам. Баъд кӯдак будам, майдаак будам. Баъд дуздӣ мерафтем ва ё ман намедонистам. Аробаро гирифтан, як ҷангали калон дуромадем, аиса ба як турбае гузаштем, ки Гузаштанаш қиин буд. Мара бардошта гузаронда будан, аробоай усы ҳезмаам хеле мебурдан, короче, мешикастанд. Баъд ами саҳар хунук хӯрдагиам, дар пеши як алло истода гарм дорем, дар дарини ҳамонҷо ҳама дуздӣ доранд. Бардошта бурдестан, як ҳаёҳӯй шид, ки амакин партофтум, грехт. Грех, ҳаме ма гудак мондум, хайра ҳаме донам, ку турбай. Ҳама грехтестан, давидум, тақдири баъд турба да ғалтидум, ачон кардам турбара ва ас дорам, як аз дави шатақати зад, хе грез. Хулас, ба раҳа намедонистам, гиря када, гиря када рафтум, наздики мактаб буд, хай ба раҳа нишон додан, тамом. Тамом, и дар инҷо тамом мешавад. Бародарони азиз, ин саргузаште, ки ба мисли киноҳои туркӣ аст. Коротке. Ин яке аз кӯтоҳтарин саргузаштҳои додари азизи ман Фавикҷон буд. Беҳтарин, беҳтарин, қабул кардем. Як қарсак шавад барои Фаридун Фавик. Саломат боше. Раҳмат. Неки ҷон. қарсак ҳамон Парвиз, ки ё қарсак назадам, бахилӣ кардам. Инак, қисмати дуюми барнома ин латифа аст. А? Барномаи пеш аз ту гузашта бо як хонуми зебо буд. Ӯ хонума нағз мешиносӣ, худ ку нағз мешиносӣ, не ки ҳама мешиносанд. Дар сомонаи интернетӣ бисёр духтараки зебо, хушрӯ, духтари қашанг, ба гуфти эрониё ҷонон буд. Ва акнун як латифае гуфта буд, ки беҳтарин латифа буд. Мо акнун мебинем, ки кани дар қисмати барномаи мо, дар ҳамун қисмати латифаҳо, ту чӣ латифа мегӯӣ. Оё мо ҳамун латифаро мемонем ё болошда мусиқӣ мемонем? Не, оз я латифае мегӯм, хай, мумкин бисёриҳо фаҳмидагӣ бошанд, бисёриҳо не. Ами ҷангалда день рождения харай. Хоб, Ба аз ҳама- пар сар кардем. О, ҷангалда день рождения харай, ба ҳаму шер мега, ки ин рӯз хара ғам натен, мақсад день рождения шай, дам бигира. Ҳами шиштагӣ накрывать кардаги стола задестан, ҳамаи чира аялав ба харай ку ҳарсиз бояд бирава, ягон чира биёра. Мега, хай, ту нара, дам биги, самбақара рӯй мекунанд. Меган, самбақа бира, хар ирӯз зодрӯз дора, хай, дам бигира, мужик бишина, дам бигира. Ба самбақа мезана, мерава, ҳама задаги пиёна уҷа баста. Баъд чанд қа мегзара, ай байн намеёра, ами самбақара ба сари шишаи арақ рӯй карда будиян тоба. Баъд як соат мегзарад, баъд дига ҳами шер асабӣ мешавад, дер кадестай, меган, наёмадай. Ҳамин места, самбақара ақорат мекуна, места, ақорат мекуна. Я вақт ҳами сарша самбақа мебардора, мега: «Э, ҳами доф ақорат ки намерам, зурая наханде.» Фавикҷон, ман фаҳмидам, ман фаҳмидам ина. И серьёзныйги. Фавикҷон, Фаридунҷон, ин барномаи моро як чиз дигара бо ман ёдрас мекунам, ки агар ки, яъне ки дар латифаи ту гуфтагӣ ман нахандаму, ина ин коргардон, наворбардор, дига дига бародаро, сармуҳаррир, муҳаррир, ҳама агар нахандидан, ира бифаҳмам, ки ту, яъне ки аями қисматҳо намегзарӣ. Бо ёдрас мешавам, ки шоҳҷоизаи барномаи мо автомашина аст. Ман мехоҳам, ки ҳар як касе, ки дар барномаи ман иштирок мекунад, соҳиби як чизе шавад, ноумед наравад. Ана ба ҳамин хотир ман нахандидам. Ака, намедонам, агар ягон латифаи дига боша, бихандем, мо мегзаронем, нашава, хай, ҳеҷ гап не. Я афанди сензурадор нақл кунам. Мешава. Яки слишком безебай. Мо слишком гудок мемонем уш. Бизгарем ҷоизара. Гузаштем. Яке гузашт. Гузаштем. Ман дурӯғ гуфтестам, бовар кун. Ман ҳамин латифаҳои тура, ман дар ҳамин хандаҳои ту роҳат мекунам. Дар худат механди, аллакай мара мефурам. Раҳмат, беҳтарин буд. Яъне ки сангпушт, ама самбақай мегуфта, ки сангпушта оҳиста оҳиста меравоз, бо набуромада буда айдара, валам фаҳмидам. Зур, зур, беҳтарин. Хоб, қисмати сеюми барномаи мо ин чистон аст. Чор по дорад, чор по не, аз як ваҷа боло не. Самбақа. Не, як ба ҳама чиз самбақа. Чор по дорад, чор по не, аз як ваҷа боло не. Ҳеҷ гап надора, агар камтарак буковуш, 10 секунд буков, наёфтӣ, бо давомша мерем. Чор по дорад, чор по не, аз як ваҷа боло не. Чор по дорад, чор по не. Аз як ваҷа боло не. Даст боша, панҷа. Кани чор по дорад? Надора. Не. Охи, надора кубо, ҳеч боша, самбақа боша. Наёфтӣ, а? Не. Биё дигариш. Чистон чист? Он ки ранг ранг аст, чолоку тезтанг аст, ҷома пӯшад сад қабат, ба чашмаш равад хок, ҷомаашро кушоӣ, чашмат шавад ҳавзи об. Пиёз. Мошалло! Дадададан дадан дадан дан дан, гузашт. И вай буд. Яъне ки қисмати дуюм, сеюми барномаи моро Фавикҷон бо сари баланд гузашт. Якуму дуюмашам беҳтарин буд. Якумаш зур буд, дуюмаш латифаи беҳтарин буд, сеюму чистон гузашт. Хоб, тақлидҳо. Якумша шумо мегиред, дар дигар барномаотон мемонем. Ҳар як барнома як кози рехча дорада. Audio Jungle. Фавикҷон, инак мегузарем ба қисмати чоруми барнома, яъне ин тақлидҳо аст. Дар даруни анами пуфак, ба забони русӣ шарик, тақлидҳо аст. Ман намедонам, ӯ тақлиди ҳайвон аст, тақлиди инсон аст, тақлиди ягон гурба аст, чи аст, намедонам. Анами рози мекафонем, чӣ тақлиде буромад, ҳамура ба тамоми ҳастиш шумо иҷро мекунед. Мешавад? Мешавад. Ба саҳна даъват мекунем ҷонони нохун. Аллоҳ. Гирифтемш. Ҳолисто иноше бехелӣ кунем. Эй, амура гир, ишеҷон, бахшиш. Audio Jungle. Мана, Фавикҷон, марҳамат. Ана ин чизҳое ки бояд шумо иҷро кунед, яъне тақлидҳое ки дар ҳамин ҷо ҳаста, шумо иҷро кунед. Ина, марҳамат, мо алдараш мекунем як бор. Мана, кадомеша мегири, гир. Хоб. 1.5 гектар нест дига. Бухонумуш. Навишта шудааст ки ҳолати бассейнро нишон диҳед, шино кунед, гоҳ таги об мешавед, гоҳ болои об мешавед. Хами дар бассейн меғалтӣ, чӣ хеле таги об, болои об мемонӣ? Ана мора нишон те, бародар. Ҳозир ҳаминҷа да нишон тиём. Ҳозир ҳаминҷа да бо ма тура бассейн биёрам ба иҷара. Не, ира хеста нишон метиҳ. А, хезам, а? Ман аз онон поён обозӣ карда наметавонам. Ина париди дар даруни ванна. Ин ванна. Аҳа. Эй, одам теле бардор. Узбеки обуд меша. Оҳ, оҳ. Самбақа бори рафтестам. Не, зур не. И пои ақиб та агар хел хел мекардӣ, даҷа дилакӣ мезадӣ, пота хеле мекардӣ, ман бовар мекардам. Таги об нашам. Чӣ мерам? Саломат бошед, саломат бошед. Як қарсак шавад. Коргардони мо албатта дар инҷа қарсак мо. Мо дорем қарсакҳои химона. Инак давом медиҳем, давом медиҳем. Дар ин ҷо ҳаст тезгӯяк ва панҷум қисмати барномаи мо аст. Як қутӣ дорем, яъне як қутии сеҳрнок аст, ки дар даруни ӯ ҳар чизҳое гузошта шудааст, ки бояд ки анами Фавикҷони мо дастҳои хешро андозад ва ҳамонро исбот кунад, ки дар даруни ҳамун чи аст. Шумо бояд бинед. Хоб, аввал аз тезгӯяк мегзарем, тезгӯяка мекунем, баъд коробкара мемонем. Мешавад? Мешавад. Тезгӯяк, тезгӯяк. Кадом тезгӯяка ту медонӣ худат? Кадом тезгӯяка медонӣ? Ама мора медонам. Кани. Хаткафтар бача кард, бачаи хаткафтар рафта хаткафтар бача кард, хаткафтар бача кард, бачаи хаткафтар рафта. Хаткафтар? Хаткафтар. Хар кафтара. Не, хар нест, як хаткафтар, хатбарак айко. Не, кар кафтарое ки ранги хара хеле мекунад. Не, ин нашуд. Не. Ё майлаш, як бор дига гӯ, як бор дига, тезтарак. Хар нест, аю хаткафтар. Хара, хара. 75 хафт, э, хай биайсад. Харкафтар бача кард, бачаи хаткафтар ҳафта хар бача кард. Наши. Қадами қурбон шурӯъ гуфтага. Бехел мекунад. Як тезгӯяки осонакак мемегӯ. Кӯҳ да гаштагӣ ҳасти, деҳада? О, ҳамон гиргирди кӯ давидам, калаи кӯ газидам. Ана аз ҳама тезгӯяки зурам яй. Сарсари кӯҳ давидум, калаи кӯҳа газидум. Сарсари кӯҳ давидум, салаи Кӯҳ сара надорад. Сарсари кӯҳ давидум, калаи кӯҳа газидум. Сарсари кӯҳ давидум, калаи кӯҳа газидум. Офарин. Сарсари кӯҳ давидум, калаи кӯҳа газидум. Кӯҳ Темпо бача баланд ку. кун. Темпо. Ба давом ба фикрам дари туалет меравам. Бовар кун. Тезтарак гӯ, кана як бор. Сарсари кӯҳ давидум, калаи кӯҳа газидум. Сарсари кӯҳ давидум, калаи кӯҳ газидум. Сарсари кӯҳ давидум. Сарсари кӯҳ давидум, калаи кӯҳа газидум. Не, ҳамун кӯҳ ҳавоса нагӯ, тез гӯ. Амҷаш қизиқиш беза Мақсади ман ахир ҳамун сумера. Коргардони мо Парвизҷон мегӯяд, мақсади ҳамин тезгӯяк бояд тез гуфта шавад, ҳамонро дуруст иҷро карда шавад. Сарсари кӯҳ давидум, калаи кӯҳа газидум. Сарсари кӯҳ давидум, калаи кӯҳа газидум. Э, сарсари кӯҳ давидум, калаи кӯҳа газидум. Молодец. Диди, зур. Молодец, офарин, хушрӯ газидӣ. Зури бад. Ба худо айҷонона хушрӯ гаштӣ. Тамом безем. Саломат бошӣ, Фавикҷон. Гап нест, Фавикҷон, бародари азиз. Беҳтарин дар барномаи мо Фавикҷон беҳтарин иштирок карда истодааст. Инак акнун мегузарем ба қисмати шашуми барномаи мо, яъне ки ана ҳамон қутие ки Фавикҷон ҳоло дар назди шумо мардонавор дастони худашро меандозад ва мебинад, ки дар он қутии мо чӣ ҳаст. Мешавад? Мешавад. Реклама. Рекламаҳои тузура. Рафтем, хеле мекунӣ? Рафтем. Реклама рафтем. Audio Jungle. Инак, дӯстони азиз, як бори дигар ёдрас мешавем барои шумо ва алалхусус барои Фаридун Фавикҷон, ки барномаи Майдони ҳунар аст, яъне ки ҷои беҳтаринаш омадааст. Аллакай забони ман печидеста, аку забони тура худо нигаҳбон боша. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ба ният шафо, ба ҳар дарду даво, ҳар баракате бошад, Худованд тият барои ғариббачаҳо. Ҳар баракате бошад. Рафтем. Як ташқати дозум. Як ташкати будоз, ду ташкати будоз. Агар бигаза чӣ? Намегаза. Хаб. Э, бачаҳо, халал нараса, илтимос. Овозҳои зиёдатӣ нашавад. Мори ганда набоша, ака. Мор нест. Ту ки додар мемон, барои ту мор намемонам. Э, бача, насл бисёр. Худо ҷонум дар азоб. Ман ёрдам кара мегирам. Хоб, хоб, хоб. Э, чилик ма кана мора бигаза. Не. Фавикҷон, поён рав, охи, поён рав, поён, дастото поён. Ҷо ҳаста? Дастот дар ҳаво. Салом. Не, поён, ҳама чи дар поён ай. Ё раҳ намегаранд, ки ту болоро биқапӣ. Дар батли хеле натарсида будам. Э, гум ша. Аз ҳамин тарсидеси? Мора, а? Агар яке ачиликм нагаз, нагаза. Вай, чилик намегаза, вай калона даст мегаза. Чиликота баъзура каран гири ҷота. Ёра бояд ман бирорам, ин чизе ки ҷимбидест Майла, бешуди. ба қаб оистак. Бугум ки чия, ҳа? Э, хаб ки дама теги? Э, бача, ту додари. На тарс, баъзур будурур даста. Фавикҷон, какат овардум, ӯ как шабигӣ. Фавикҷон, и хеле тарсидести ку. Ох, чизе ҳаст инамиҷа да? Майла, охи. Чизе ҳаст. Бешӯхӣ, мардак ори кунам, айну ки чилик парид, бозӣ кардааста, чизе ҳаст. Кани, кани, кани. Зиндагие. Биқапаш. Паданалат. Ба ҳазур даста будрур. Намегазанӣ. А? Не, чӣ ба мегазида? Ва девонаи тра бигаза. Ин охи чизе ҳаст, ҷимбидеста. Инамиҷа агар гирехта боша ку, зиндае, чизе ҳаст. Хай. Хай, бар падараш налат напаре, ямуш бизана бо. Намезана. Ина исуда. Охи, ман находи хеле бисанҷи, одами хеле меқапа. О, дига чиро хеле меқапан? Аморам ёд бигӣ. Қабилнаша. И хеле охи кайф надорад ҷура. Нехи. Ираби? Беоз ина. Хеле? Анаки ираби чӣ хеле? Ба худо ку, иш мор шӯхӣ неста. Яке мепара ку, ҳамин ну ки чилик мегаза. Чизе ҳаст инамиҷа да? Э, бача. Изакокай. Ямаш мардан. Мухлисои техе бовар надоранд, ки техе тарсунчак бошӣ. Не, охи, иҷа агар ҳама мухлисома биёр, метарсам. Та як чизои мурда ки битарсӣ. Биё, анамисо, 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 ман ёрдамат мекунам. Даста андоз, беги ба ҳазур. Хоб. Ана мора инами. Буро рохи мардак шидан дар кура. Намегаза. Э, аму калаш қати мегаза. Хай, думуш биқа. Э, мардак бор яке мепеча ака. Намепеча. Вайша. Ту исто як савол. Ту боварӣ дорӣ ки вақте ки ман барномаро мекунам, ҳамчун муҳаррир, ҳамчун ровии барнома барои бародари худам ягон зарар расонам? Боварӣ дорӣ ҳамчи? Агар боварӣ дошта бошӣ, даста надро. Немедурам. Боварӣ дорӣ ки ман ягон чизи зарарнок туро намемонам? Мурдан, мурдан, а? Мурдагиан, а? Ха, ки иша худо медонад. Ҳама чиро таваккул ба худо кардан дар кора. Шланга, а? А? Шланга. Ман чӣ медонам чизе? Ки ҳамаш резиния. Биё. Резиния? Ҳамаш? Ҳамаш резиния. Э, ай худат ман метарсам бо телефону дусту беста. Инак мухлисони азиз, лайк шапак мекунем Фавик ҷуна, як қарсак мезанем барои Фавик. Ҳамин гапи хандоварӣ заде, қарсак назадан, а? Ай, хандовар шуда намеяд. Бигаза. Инак барномаи майдони ҳунар аст. Дар барномаи мо Фавик ҷон ҳузур дорад. Поён бира, Фавик ҷон, боло нара. Дасти рост. Биги кадом кадом. Ами, чалама нагира. Э, мора инами ака. Не, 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 не. Не, мор нест. Биё. Меҷунба ку гӯши хара меҷунба, неки намегаза. Э, бача, даста кушода, оз так болош да бара мехекум. Э, нокшода хеказ накшом бара бақапа. Самбақа, а? Аслан одам бояд Самбақа. Ха, бигеш охи. Ай самбақа битарси, ай қурбақа битарси. Охи, ин ки медора? И телефон ай. И телефон ай. Иш зарядкаи телефон ай. Бигирёш. Э, чизе ғаз кардиста, телефон ай ғаз дора? Э, ака, яке мегаза. Газид, ман ҷавобша мегӯм, ман ӯро мегазам. Э, мора, хеле ваз дорем. Самбақай, қурбоқай, ҷербақай. Не, любой чи пақара оварда нашид. Салом. Чи? Фавикҷон, серьёзно бозӣ кун. Э, ай ҳами чӣ тарсидӣ ту? Ай ҳами чиё тарсидӣ? Ха, биё ушам биги, тамом дига. Ҳамашам хеле ая, короче. Як навод мегирем. Охирон чӣ мондага? Ина. Ина бигирш. Чӣ хеле? Нопара бугаза. Не, намегаза. Не, ҳамашам хеле боша, бигирим шози. Биги, биги, биги. Оз так даст андоз, хушрӯ биги. Ба батарея, исус ҳамуа? Аниқ? Ака, бозӣ кардеста. Ай. Нахо, батарея сини даст будава. Ӯ, бача. Оз так бигирш. Ака, яке фуқ бига, бигаза. Намегаза. Инами чи резина ирам? Ӯ, бача, мора, а? Ака, Ту чӣ ха морда часпидӣ? Мора да куҷо дидагӣ ту? Э, оч камара? Камари оча? Ами калаш набоша, тамом. Э, агар и девона шава, бигаза ку. Истида нест? Биқапӯш, агар амихе. Ихе бикаш, бибар, тамом. Э, ба худо, ака, чия каждима? Каждима қанамаш. Биқапӯш, я бор кани амура бибин, зинда чи анамихе оз так биқапӯш, ухе назан. Биқап кани амура. Ина, ина ҷимби. Чи ай? Чи ай? Оч камар. Очкамар чӣ мешава? Хеле келаскои калонан ку. Ташаккур. Яъне ки ҳис кард, ки келаскай. О, тамом. Келаска гузаштӣ. Дурустай? Дуруст нест? Хай даст андоз, буё ушбо. Э, ҳамирам бозича, э? О. На гаса ака, ба худо, ба умеди бозичаги. Э, ма дидагим барномара морду. Ами, и 15 ҳазор мора ягане. Э. Ака ура би чико каиста? Ниашка заиста. Ака, ба худо, уже ку. Не кусается, мега, иҷа биём. Ина, инами ки ҷое аст? Даста баро, ай пеш нигоҳ куши, хай. Э, додони чия дига? Як қарсак барои Фавик шава. Гӯш кун, ака, бародари ҷони ман. Ман ягон коре намекунам, ки барои ягон бародарам зарар расона. Не ки ҷонона диди чӣ хел муша қапи. Бара дастҳота бушу, ки одама пес мекунад. Ҳеч намекунад. Ташаккур. Аз сарпарасти барнома Неъматҷон хоҳиш мекунам, ки ин сандуқи серноки моро айҷа гира. Ба худо, чизи уқа хубе нест. И вай ранг шалиш мекунад, чӣ номи? Ба худо, зиндае мегазад ку, хамелеон меша. Рафтем. Ира бин. Ина. Айовон ранги тай, просто и майдай. Инак, дӯстони азиз, барномаи майдони ҳунар давом дорад. Дар барномаи мо боз ёдрас мешавем, ки Фавикҷон, Фаридунҷон ҳузур дорад ва инак мегузарем ба қисмати ҳафтуми барнома, яъне ки саволу ҷавоб. Мо савол метиҳем, шумо ҷавоб мегӯем. Мешавад? Мешавад. Хоб, Фавикҷон, ту тӯй меравӣ? О, туй мерам. Тӯй ҳофизӣ мекунӣ? Дар тӯй суруд мехонӣ? Не. Ай хел ягон реп пеп ягон чӣ намехонӣ? Не, туй дар реп намехонем. Яке шаваду тӯй равӣ, дар тӯй шиштагӣ, хай, ягон хештабор ёру бародару рафиқа дар тӯй шиштагӣ, ки ҷура ҳами соҳиби тӯй мебия, ҳофизоро нигоҳ мекуна, хе ҷудо мекуна, баъд тура нигоҳ мекуна, мега: «Ту ки?» Меги: «Ман Фавик Фаридун». «Чӣ да омадӣ?» Меги: «Хемам хе омадагиам». Баъд тура ҳам тӯйхона сур мекунад. Ту чӣ кор мекунӣ? И якум бор нест. Бисёр Чанд бор сур. шиштагӣ? Хеле чанд бор шиштагӣ? Ҳо. Дуруст, гап нест. Яъне ки оиз так мехези, мебуре, мери. Фавикҷон, ман медонам, ки ту Агар бардошта набара, напартоя. Ман медонам, ки ту як яъне ки сомонаи интернетӣ дорӣ, Фавик Шоу ном дора, ва инчунин бо якчанд барномаи дига мекунӣ, агар магар ё ки агар буд. Агар комментҳо. Агар комментҳо, дига дига дигараш буд. Я агараш дар барномаи сомонаи интернетӣ Тоқӣ меравад, а? Тоқи ТВ канали Хоб. мо. Тоқи ТВ канали шумо. Ана ҳамон барномада ман мебинем, ки бисёр комментариҳои хушрӯ менависанд, барномата бисёр хушрӯ қабул мекунанд. Хоб, дар ҳамин сомонаи интернетӣ чанд сол аст, ки фаъолият мекунӣ? 2 сол мешавад. 2 сол мешавад. Дар ҳамин 2 сол чанд пул гирифтагӣ? Нормально мешавад. Нормально, яъне ки ту барои пул кор мекунӣ, дар сомонаи интернетӣ? Ҳо. Агар пулут натия, Ютуб кор намекунӣ? Не. Дуруст. Шумо чӣ? Ман кор мекунам. Ман чунки ман ҳунармандум, охи ман кор мекунам. Ман ҳунармандум, не ки кор мекунам. Охи ба чӣ меги, барои пул боша? Ҳай, ами рости гап, бо сум, барои сум. Чӣ дурӯғ бугум? Ягон сомонае ҳаста, ки бар зидди сомонаи Фавик Шоу боша ё ки Тоқи ТВ? Ҳаста ҳамихе сомона дар интернет? Не, нест. Чӣ, зиддият надора ягон кас? Не, ҳама сода, ҳама дастгирӣ мекунад. Audio Jungle. Ман ҳами ёдрас мешавам дар чиз барои мухлисо, барои он касое, ки ӯ бисёртар мехоҳанд, ки дар бораи ту, дар бораи ҳар қаҳрамоне ки ҳаст, бидонанд. Ёдрас мешавам, ки Фавикҷон додари ман ба наздики тӯй шуда буд. Хушбахтона, акаша даъват накарда буд, ман қабул кардам, ҳечи гап надорад. Валек барои ту бурдборӣ, сарбаландӣ, хонаободӣ таманно дорам. Як саволи ин ҷиддӣ ва ҳам камтарак ва мо оила дар чақа намешавем, не ки як чиз дар оила тура тамошо мекунанд? О, тамошо мекунам. Барномаота чӣ хела барои шумо, писанда ё ки чӣ хела? Тамошо мекунам, хай, о. Тамошо мекунанд, соза. Баҳо метиҳанд, на хуб баҳо метиҳанд. Не, ҳам чизои хуб шахд ма мебарам, нишон метам. Бале, саломат бошӣ. Яъне ки ба наздикӣ худо хоҳад аз ин оилат як фарзанд мешавад. Аз ӯ оилат якта дорӣ аллакай? Не, нафаҳманд бош. Саломат бошӣ. Додари мо Фаҳимҷон, як савол дига метиҳам, а? Ту худта ҳамчу блогер, ҳозир як мода шидаги як блогеро, ҳамчу блогер шинохта, ситора, ҳамчу ситора медонӣ? На он қадар оли не. Чаро? Оли хай меҳнат кардан дар корай. Бо чӣ меҳнат мекунӣ? Хай олиам камай мақсад. Бояд контентҳои хуб нишон битӣ, оли ай пешай мешава. Беҳтарин, беҳтарин. Фавикҷон, ман ба наздикӣ хеле хеле ҳамин батла тамошо кардам, батла. Ту рафти, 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 ай зинаи чандумаш ғалтидӣ? Сеюм. Ай сеюм зина. Якум қати кӣ будӣ? Қати Далтрон. Дуюм. Эмигрант. Сеюм. МК. Қати ҳаму ғалтидӣ. Чӣ ба ӯ бақувваттарай? О, хай ҳамун рӯз бақувват нишон дод. Бақувват нишон дод, а? Агар яке гӯянд ки ҳамроҳи Шонемсӣ батл кун, мекунӣ? Ҳамроҳи вай? Не. Чӣ ба не? Мақсад ӯ ака пеш мо сар мекард, мехонд. Қатъи ӯ ман хама конкурентам намебинам, соҳаи вай дига чи ай, соҳаи ман дига чӣ намешавад. Намешавад? Не. Қатъи ман батл мекунӣ? Не, устоден шуд. Саломат бошӣ. Сарбаланду хонаобод бошӣ. Инак ид бахши ҳафтуми мо, ки саволу ҷавоб буд. Ҳар чизе ки буд, аз таҳи дил савол додам тамошобино, ба хотири сидқан ҷавоб додани Фавик Фаридунҷон лайка дариғ намедорем, лайкҳои бисёр мемонем. Хоб, инак мегзарем ба қисмати ҳаштуми барнома. Дар навбати додари азизи мо Фавик себ аст. Audio Jungle. Инак қисмати ҳаштуми барномаи мо аст, яъне ки хӯрдани як мева аст. Коргардон хоҳиш кард, ки дар 20 секунд, яъне ки 20 сонияда анами Фавикҷон ҳамин себа ба пуррагӣ хӯрӣ. Қатъи пучоқиш? Ба бепучоқш агане. Решаш. Ва ҳамон витаминиш дар пучоқ шай. Тайёрем? Ол бе, ман бугум, камтар рӯз бесе ки аз колка напаратам. Хайр рафте. Биё. Ту чӣ хеле мехӯрӣ? Пахтазанак Безе бад. Рав, як, ду, се. Бучкам. Ошава. Яъне ки ин вақти ҷудо кардаи мо намерасидааст. Ояндада 25 секундаш мекунем. Яки молодец, Фавикҷон. Офарин. Иҷода як қарсак мемонем барои Фавик. Дар 21 секунду 92 миллисекунд Фавикҷон ними сева хӯрд. Ҳамчу пахтазанак ними сева хӯрд. Ба ҳар ҳол шумо шоҳҷоиза автомашинаро нимша соҳиб шудем. Балонош сурати. Хая, балонош мераса, кадом мераса. Лекин барои иштирок Не, ман ташаккур. гуфтум безаи бад хӯрман, ба позитсиям нито нашава, гуфта нашид. Яке гуфтум аз колка мепара. Шумо да бо иштироктон як бори дигар тамошобинони азиз, мухлисони иззатманд, сарбаландии хонаободӣ насиби шумо бошад. Ёдрас мешавем, ки ин барномаро аз сомонаи интернетӣ Шакархан Саидҷони Диф тамошо мекунем ва фаромӯш накунед, ки барномаи дигар бо номи чӣ буд? Агар, а? Агар. Барномаи дигар бо номи Агар дар сомонаи Тоқи ТВ меравад. Марҳамат, тамошо кунед. Дар ссылка и мо дар комментариё закрепить кардаги, хел аст. Закрепить. Хоб, чӣ гуфтани ҳастӣ барои мухлисо? Барои мухлисо гуфтанием, ки ҳам хеле барномаҳо бисёр мешаванд ва подписаться кунед дар канал. Чеҳраҳои шинохтаро бисёр мебиёранд ва барнома аҷоиботи бад мешава. Лайк бимонед, дар комментария гапҳои хуб нависен. Хештег Фавик. Лайкҳои шумо бисёртар бошад, агар комментарияҳои хуб бошад, он хоҳише ки шумо кардед, ки Шонемсӣ, Ташриф Халилов, Ҷамшеди Ҳалим, дигар дигар ва Ноза хоҳиш карданд, ки ҳамроҳи Ноз барнома кунем, иншоалло. Парвизҷон, ба овози баланд, барномае ки ҳамроҳи Ноз сабт мекунем, кай мешавад? Яъне ки оянда барномаи мо ҳамроҳи Ноз аст ва инчунин кӯшиш мекунем, ки Ташриф Халиловро биёрем. Шумо лайка фаромӯш накунед, комментариҳои хуба фаромӯш накунед. Саломат бошед. Гап нест, раҳмат, ки ҳам хеле барномаҳои хуб дорен. Зинда бошед. Ва пешравиҳо. Раҳмат, ака.